мегӯянд ки як замон дар бозор Музаффар Шодиев селофан мефурӯхт. Бахшиш. музаффаре ки мо мешиносем дар ҳар як тори мӯяш як духтар овезон аст. ин духтарҳо аз шумо чӣ мехоҳанд? гуфтанд ки хест ки бародарат аз дунё гузашт. Ма ҳайрон шудам, аз ҷоям паридам, хестам. гуфтем чӣ хали бародар, чӣ мегӯӣ шумо? дилбаракам гирья макун ту, гирья бе чашмот намезебад, рӯзи шодиҳову ғам шуд. шумо бовар мекунед баъзе кинои тоҷикиро тамошо мекунед, дар кино ин хел суханҳо истифода мебаранд. ту барои чӣ дӯст доштаи маро куштӣ? доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои бца, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия, санкт петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва tahfifi иловагиро ба даст оред. бо арзи салом ва эҳтиром ҳузури якояки шумо тамошобинони канали Меҳроб Про, банда Рустам Азимӣ ҳастам бо барномаи рӯбарӯ. дар барномаи мо қарор доранд ки аз чеҳраҳои муваффақи шоу бизнес, актёри варзида, оне ки бо маҳорати ҳунармандиаш тавонист дар як муддати кӯтоҳ дар дилу дидаҳо ҷой ёбад. Музаффар Шодиев, пеш аз ҳама бародари азиз, шуморо ба барномаи рӯбарӯ хайрамақдам мегӯем. саломат бошед Рустамҷон. саломи худро ба тамошобинон мерасонам. дӯстон, ҳамватанони азиз, имрӯз мо бо Рустам бародари азиз мебошем. ҳаракат мекунем ки бо қадри имкон шуморо хушҳол намоем. тамошобинони азиз, ногуфта намонад ки ҳар дархости шумо барои мо яъне муҳим ҳастанд ва Музаффар Шодиев даъвати шуморо бо хоҳиши шумо ки буд пазируфтанд ва инак дар меҳмонии мо қарор доранд. саломат бошед. ман шарти барномаро ба Музаффар мефаҳмонам. барномаи мо аз саволҳо ва шартҳо иборат ҳастанд. дар ин лифофаҳо, конвертҳое ки шумо мебинед, саволҳо аз ҷониби мухлисони шумо омадааст ва кадом саволе ки ба шумо писанд аст, мехоҳед онро ба чашми тамошобини мо нигоҳ карда посух гӯед. агар савол шуморо нороҳат кард, ба ҷуз шумо ҳеҷ кас онро намехонад ва ҳақ доред ки бо оташгирёнак онро оташ занед. саломат бошед. розӣ ҳастед ба шарти барномаи мо? пас биёед шурӯъ мекунем. интихоби якум конверт аз ҷониби шумо мешавад, дуюмаш аз ҷонибам. саломат бошед. марҳамат. саломат бошед. шумо мехонед ки то тамошобини мо донанд ки дар он чӣ навишта? майлаш бародари азиз, филми пушаймониро тамошо карда аз Музаффар Шодиев дилам ях кард, дилам монд. мабодо дар зиндагӣ ҳам мисли он авбош пулдор мошиндор, ҳам хона ва сарватманд ва сарват дорам, чӣ ғам дорам гуфта духтаронро ғам медиҳед, духтаронро дар роҳ ғам медиҳед. саломат бошед. яъне ки ин кас навиштанд ки шумо дар филми пушаймонӣ нақш бозидаед, нақши бачаи авбоше ки сарват чашмашро кур кардааст ва ин нафар мехоҳанд донанд ки шумо дар зиндагӣ, яъне дар имрӯза ҳаёти худ мисли ҳамон авбош духтаронро дар раҳ дида ғам медиҳед. ин ба зиндагии шумо ягон рабт дорад? ин филме ки шумо тамошо кардед, ин филм муаллифномаш аз тарафи вазорати корҳои дохилӣ буд. ман ҳамчун як ҳунарманд дар он ҷо нақш офаридам. бовар мекунем мо дар роҳ мебинем ҳар як духтаро, ҳар як мисол зане ки меравад, ин модари мо аст, хоҳару апаи мо аст. мо барои чӣ филмҳоро карда пешкаши шумо мекунем тамошобинон ки аммо як касе ки дар роҳ, на ин ки як духтаро бояд, на писару на духтаро мо бояд ғам надиҳем гуфта мо мардумро бо ин филмҳо тарбия мекунем. чӣ хеле ки шумо пеш филмҳои Мугамборо тамошо мекунем, Мугамбо чӣ хеле ганда буд, филмҳои дар Шорухан, Шанкара чӣ хеле мезад, не ки мо аз вай каса инсони хуб набуд дар рӯи дунё. аммо бо ин филмҳо мардумро тарбия мекунем ки агар дар роҳи бад равӣ, мақсад кори хуб нест, туро ҳеч кас дӯст намедорад. агар дар роҳи хуб равӣ, туро ҳама дӯст медорад. яъне оқибаташ зиндон аст гуфтанӣ? оқибаташ зиндон аст. ба ҳама шумо тавсия метиҳем бародаро ки дар роҳ агар чӣ намуд хоҳару апаёре ки дидед, вай касон фарзанди касе ҳастай,
ё хоҳару апай касе ҳаста шумо ҳурмат кунед, ғам натиҳед. аз ин бармеояд ки ин филми пушаймонӣ пандомӯз буда тарбият ва ибрати ҷомеа мебошад. Музаффар ҳаминро гуфта қайд кардан. Пас конверти дуюмро ман интихоб мекунам ва мебинем ки чӣ савол аз ҷониби мухлисон омадааст. музаффаре ки мо мешиносем, дар ҳар як тори мӯяш як духтар овезон аст. ин духтарҳо аз шумо чӣ мехоҳанд ва смсҳояшонро чаро ҳамеша дар хона пинҳон мекунед? саволи беҳтарин додем. ман худоро шукр мегӯям, дар хона ягон кас телефони маро намекобад. албатта парол дорад. не паролам дошта бошад, худоро шукр ҳечка намекобад. аз ин лиҳоз маро ҳама мефаҳмад дар хона ва дар дигар ҷо ки мо ҳунарманд ҳастем. хеле вақте ки инсон ки ҳунарманд шид, албатта мухлисо бисёр мешаванд, духтарҳо бисёр мешаванд, занҳо бисёр мешаванд, даъватҳо бисёр мешаванд, ҳамин хел ёру бародарҳо бисёр мешаванд. бисёри одам як кас бародар мегирад, як кас додар, як кас ака мегирад. аз ин сабаб хеле шумо шехтон мефаҳмед. ташаккури зиёд. Он чизе ки буд музаффар ба шумо фаҳмонда тавонистанд ва худ қазоват кунед. лифофаи дуюмро шумо мегиред ва саволро мебароред. ман фикр мекунам ки саволҳо нороҳат намесозанд ва ҳар чизе ҳаст музаффар посух мегӯянд ва шояд рекорд гузоранд ва ягон саволи мо оташ намезананд. шумо саволе додем ки шумо ки бо устод Шодравон Баҳром Ғафурӣ ки дӯст будед, рафиқ будед, дӯсти наздики ӯ будед, вақте ки хабари маргашро шунидед, чӣ гуна эҳсосот ботинатро фаро гирифт ва умуман чӣ гуна ин хабарро қабул кардед? кулли тамошобинони мо бо шунидани хабари марги Баҳром Ғафурӣ албатта хиҷолатзада шуданд, нороҳат шуданд. шумо ки дӯст ва рафиқи наздики Баҳром Ғафурӣ будед, вақте фаҳмидед ки дар садама Баҳром Ғафурӣ фавт диданд, чӣ гуна қабул кардед? чӣ эҳсосот фаро гирифта буд ва вуҷудатонро чӣ гуна ҳамон лаҳза дарк карда будед? рустамҷон бародари азиз, мо бо устод Баҳром Ғафурӣ тӯли як 23 сол якҷоя калон шуда будем. бовар мекунем ва як касе буд ки бисёри касо ба ман занг мезананд, мегӯянд рафиқони дӯстони наздики акаи Баҳром занг мезананд, мегӯянд Музаффарҷон, медонӣ мо барои чӣ тора занг мезанем? ман мегӯям барои чӣ. баъзеш ҳаст ки хай коргар инсоное ҳастанд ки дар хизматчии давлатӣ ҳастанд, хизматчии давлатӣ дар мақомоти баланд ҳастанд, занг мезананд. ман хай мешавад ки номера намешиносӣ, намебардорӣ. баъд мегӯянд ки Музаффарҷон бародари азиз, медонӣ мо ба тора ба чӣ хотир занг мезанем? ба хотире ки вақте ки мо Баҳрома пурсидем ки Баҳромҷон, бисёриҳо мегӯянд ки Музаффар додари ту аст. ҳамин гап ростае? акаи Баҳром мегуфта ки Музаффар, мо аз як падару модар нестем, лекин аз додарам на бисёртар Музаффарро дӯст медорам. аз ҳамин сабаб мо тора бисёртар занг мезанем ки мехоҳем ки як камака кам бошад ваи худамонро аз ту гирем, мақсад меҳри худро, меҳри Баҳромро аз ту гирем. вақте ки соат 4:40 буд, 4:40 аз 5 гузашта истодагӣ буд, ба ман занг заданд. ман дар хона хоб будам, гуфтанд ки хест ки бародарат аз дунё гузашт. ман ҳайрон шудам, аз ҷоям паридам, хестам. гуфтем чӣ хали бародар, чӣ мегӯӣ шумо? гуфтанд ҳамихали акаи Баҳром аз дунё гузашт ҳамин саҳар. бовар мекунӣ, ман ягон боварим намебиёяд. ҳамиқа худоро зора дорам ки шояд ягон каси дигар бошаду мақсад хато карда бошам. баъд аз 20 дақиқа ба хонавода ва занг задем ки ҳамин гап ҳақиқат доштае ки рост буде. чӣ хеле ки як бародар аз даст метиҳи, то ҳол бовар намебиёяд ки мисол кас дар бари мо несте. бовар мекунӣ дар бораи Шодравон акаи Баҳром ҳаматон медонед ки чӣ хеле инсон буд, чӣ хеле инсони хоксор буд. баъзе мақсад гап бисёр мешавад, баъзе ҳунармандоро озӣ мебинӣ, мақсад як суруд мекунанд ё ки дар як ҷо камакак нақш бозӣ мекунанд, аллакай худро гум мекунанд ки худ кӣ ҳастанд. мо рӯзе бо акаи Баҳром шитагӣ будем. баъд акаи Баҳром як нафар ҳунарманд ҳамихел ҳаво раҳ мегашт. баъд акаи Баҳром мегуфт ки дар ҳаёт одамо звезда мешидиянд,
лекин ҳамин дар ман кадом вақт гузаштагие ман ҳис накардам ки ман кадом вақт ҳамин оё ман будум звезда ё набудум. Да мақсад то ҳол чӣ қадар инсони хоксор буд, ҳунарманде буд ки то ҳол сурудои вая мардуми афғон мехонанд, ягон суруди дигар каса намехонд, фақат аз ҳунари худ эҷод мекард. ин кас буд ҳунарманди беҳтарини Тоҷикистон, Шодравон Баҳром Ғафурӣ. дар воқеъ Баҳром Ғафурӣ ягона сарояндае буд ки тавонист бо услубу бо сабки хоси худ ки такрорнашаванда буд дар миёни ҷавонони тоҷик, дар байни ҳунармандони тоҷик маҳбубияти калонро соҳиб гардад. рӯҳашон шод бод мегӯем ва Музаффар, агар шуморо нороҳат карда бошем бо ин суоли худ, узри зиёд. Пас биёед саволи дигарро ман интихоб мекунам ва боз мебинем ки чӣ савол омадааст. шуморо шогирди ҳаққонии Баҳром Ғафурӣ мегӯянд. агар ҳаққонӣ шогирд бошед, аз репертуари Шодравон Баҳром ягон суруди дилрешкунандаашро месароед. Саломат бошед. як гурӯҳ муҳоҷирон аз Федератсияи Русия. Аку медоне шогирди беҳтарин мо бо акай Баҳром ранги додар будем хатиш. Ҷа бо шогирдошон ҳастанд акай Низом, акай Диловар, касо бо вай бисёр кор мекарданд. ҳеҷ гап не, агар мухлисо хоҳиш карда бошанд, як сурудак аз акаҷони азиз барои шумо пешкаш мекунем. Пас мешунавем. Бо тарзи зинда. ҷа фонограмма нестай хай. агар ошиқ наи бар ман, диламро боз баргардон, маро дар олами ишқат макун беҳуда саргардон. дилбаракам гирья макун ту, гирья бе чашмот намезебад. рӯзи шодиҳову ғам шуд, дидори мо то қиёмат. маро макуш, маро макуш, маро макуш, маро макуш. дар ҳақиқат муҳаббати ҳамон ҳунари асли Баҳром Ғафуриро мо ирӯз аз забони Музаффар Шодиев шунидем ва шумо исбот низ кардед ки дар ҳақиқат шогирди он кас ҳастед. Акру Рустамҷон, мо ду рӯз мешавад ки хоб нестем, сухани бародари азиза рад накардем. мо дирӯз ба Хуҷанди Бостонӣ раҳкӣ карда будем, шабона и саҳар мо уҷа расида будем. мо худо ба шукр коромон буд чид, бо гашта омадем. бовар мекунем ки ҳам овоз хаста аст, ҳам худам бародари наздики ҳастанд. Рустамҷон, сухана негуфта натонистем, омадем иштирок кардем. мо низ миннатдор ҳастем ки сухани моро арзиш донистанд ва меҳмони барномаи мо гаштанд. интихоби лифофаи дигар аз ҷониби шумо мешавад. марҳамат. саломат бошед. саломат бошед. мегӯянд ки дар кадом шабнишиние ки дар паҳлӯятон духтарони соҳибҷамол бошанд, худро красавчик гуфта мегардед. рост аст? як саволе додем ки Рустамҷон, красавчик, ма хаёл мекунам ки красавица духтар мешавад, хушрӯи духтар мешавад. бачаҳо мардак бояд хушрӯ набошад. мардак чӣ хеле ҳаст? бояд муамхӣ бошем. сухани хушрӯ дошта бошад. мардак бояд сухани хуб дошта бошад, сухани хушрӯ дошта бошад. хушрӯҳо бонуво мешаванд. мо бонуворо бояд ба мисли гул нигоҳу бин кунем. ташаккури зиёд. конверти дигарро ман варақ мезанам ва мебинем ки чӣ савол омадааст. оила барои ҳар як инсон муқаддас аст, вале шумо дар як суҳбати худ, албатта дар барномаи Наимҷон Саидалӣ, гуфтаед ки ҳунарро аз ҳама чиз боло медонам. тасаввур кунед ки аз Голливуд ба шумо занг зада, шуморо ба кор даъват мекунанд, вале шарт мегузоранд ки оилаатонро бо худ наоред ва як умра ин ҷо бимонед. чӣ кор мекунед? ба хотири пулу шӯҳрат аз баҳри ватан ва зану фарзандонатон мегузаред ё пешниҳод ва маблағро рад мекунед? шумо бовар мекунед, ин чизе ки шумо гуфтед, ин чиз дар асл шудагӣ буд. мо соли 2011 ба амрико сафар карда будем. дар онҷа мода бисёр корҳои хуб пешниҳод карданд. бовар мекунем, мо лично ман барои худам, шумо бовар мекунем, барои худам оила як чизе ҳаст ки бе оила зиндагӣ маъно надорад. дуруст аст. оила ин сарчашмаи зиндагӣ аст. худо ба шукр ки мо оилаҳои беҳтарин дорем.
ба шумо бо чӣ мегӯем ки вақте ки мо соли 2011 дар амрико будем ба ман корҳое пешниҳод карданд ки агар то ин сола мо месодем мумкин бо чӣ гап мешед. лекин ватан бо як чизе аст ки вақте ки мо тӯли 2 моҳу 20 рӯз дар шаҳри Нью-Йорк будем, ҳамин хел бовар мекунем ватанро ёд кардем ки хаёл кардем ки як 10 сол мешавад ки мо дар амрико ҳастем. ба худо гуфтем ки анде мерем ҳамун нони ҳамун дедони очама мехӯрем, гамбургерои макдоналдса не ҳамун шакарове ки дар хона очам мекунам, бовар кунем ҳавая ай KFC макдоналдс дар боло дониста омадем то вақте ки ҳастем барои ватана хизмат мекунем, кино мекунем ки пагоҳ фарзандони мо гӯянд ки ҳамхе падарои мо барои мо карданд. Агар имрӯз мо наистем ватани худо якҷоя нашем, обод накунем, оилаи мо пеш намеравад. Мо пул гуфта оиларо мепартоем мерем Амрико, тӯли 5 сол 10 сол дар оҷа месим, мебиё ки дар иҷа чӣ гап, фарзанди ту чӣ хел тарбия ёфта ё ки мисол оилаи ту чӣ гуна тарбия ёфта истодааст. Барои ҳам мегӯям ки агар подара сарҳуй додӣ гургуш мехӯрад. Бояд ҳама вақт мо бояд оиларо мустаҳкам дорем. Мо намегӯем худо ба шукр мардуми мо ин қадар дар муҳоҷират ҳастанд, ҳеҷ кас хурсандӣ дар муҳоҷират нестанд, ҳама ба хотире ки мо ду танга кор кунем зиндагӣ пеш равад. Ва мо бародаро ҳама каса дуогӯи шумо ҳастем, мардуми муҳоҷир, ки худованд ҳамаи шумо ба сари баланд, ба кисаи пур, ба назди модару фарзандонро ҳамихе барбигардед. аҳсан, офарин. Он чизе ки буд дар ҳақиқат посухи дурустро Музаффар Шодиев пешниҳоди шумо карданд ва беҳтарин посух буд фикр мекунам. Саломат бошед. конверти дигарро марҳамат шумо мегиред ва боз мебинем ки чӣ суол аз ҷониби мухлисони шумо омадааст. шояд Музаффар якумин нафаре бошанд ки дар барнома саволҳоро оташ намезананд ва якояк посух мегӯянд, агар чашм нарасад. филми Осӣ рӯзгори талхи ҷомеаи имрӯзаи мо аст. характери кино низ пурра аз ҳаёт нақл карда шудааст. филм ва умуман нақш офаридан дар чунин муҳтавои филм ба шумо чӣ медиҳад? яъне самимӣ бозида мардро аз номард ва ё некро аз бад ба тамошобин мефаҳмонед ё эҳсоси то гулӯ пуршудаи худро намоиш медиҳед? яъне аз зиндагии худ, аз ҳаёте ки ба сари шумо омадааст, онро ба мардум шумо нишон медиҳед ё ин ки аз ҳаёт пурра? филми Осӣ аз ҳаёти ман несте. Филми Осӣ аз ҳаёти рӯзгори имрӯз аст. Осӣ гуфта чиро бармегирад? Осӣ яъне инсонҳои гунаҳгор, инсоне ки як ҳаёт гуноҳ карда мегардад, як ҳаёт як касро даштон, як касро сухани бад, рафтори бад карда мегардад. И Осӣ гуфта мешавад, ном гузоштем мо. Филми Осӣ мавзӯъш дар бораи чи аст? Филми Осӣ мавзӯъш дар бораи бемасъулият мондани падару модар, падару модароне ки имрӯз фарзандони худро бетарбия мондеянд. Ба омӯзгоро фақат боварӣ доранд ки бачаи ман дар фалон ҷо мехонад, дар кадом мактаб мехонад, гуфта як бор рӯзномаша тафтиш намекунанд, як бор дар маҷлисҳо падару модаро иштирок намекунанд. ира дар бар гирифтагӣ ҳастем. И фарзандое ки бетарбия мондагианд, пагоҳ калон мешаванд, бесавод, дар ягон ҷо ҷойи кор намегиранд, ҳамихе авбош шуда мераванд. яъне ҳамеша барои ҳақиқат нишон медиҳад ки мардум фиреб нахӯранд. биёед конверти дигарро ман интихоб мекунам ва мебинем боз чӣ савол омадааст. тасаввур кунед ки дар филм дӯстдоштаатонро ман куштам. вақте маро дастгир мекунед, ҳатто зери мушту лагат мегиред, чӣ суханҳо ба забон оварда калаи маро мебуред? шумо гуфтане ки ҳам этюдама бозӣ кунам. албатта худро якчанд дар образи филм тасаввур кунед ва ҳамон душмане ки дӯстдоштаи шуморо аз байн бурдааст, ин ман ҳастам ва имрӯз шумо маро дастгир кардед. чӣ мегӯед? худро дар филм тасаввур кунед. рустам, ту одами худи дар ҳаёт. бахшиш. ту одами ма қатити хандидам. бародарои азиз, дар канали Кӯмактиҷӣ конкурс рафта истодааст. дар ин конкурс 4 мошини Camry 6 ва 1 таяххонага дар шаҳри Душанбе призи шуморо интизор аст. ногуфта намонад ки канали Кӯмактиҷӣ бори панҷум аст ки дар Тоҷикистон конкурси худро эълон мекунад. билетҳо ками дигар мондаанд ва шумо метавонед бо нархи 5000 рубл билетҳоро дастрасӣ намоед. акаи Сиёвуш ниҳоят одами боваринок аст ва шумо метавонед ба ватсапи ин нафар нависед ва ба силкаи он ворид гардед. бародарои азиз, вақте ки Рустамҷон савол доданд ки дар ҳаёт агар дӯстдоштаи маро ин кас кушта бошад, ман бо ӯ чӣ хел рафтор кунам?
шумо бовар мекунед баъзе кинои тоҷикиро тамошо мекунед, дар кино ихел суханҳо истифода мебаранд. ту барои чӣ дӯст доштаи маро куштӣ? И асос як санъати як санъатчие ки дар театр истифода мебаред. Киноро аз ҳаёт гирифта мешавад. ози мо бо Рустам як нақш бозӣ кардем, ба ман гуфтам вақте ки агар дӯст доштат агар як кас куша вая насиҳат мекунӣ, қатӣ вая михи рафтор мекунӣ, не вай қатӣ чӣ хеле ки дар ҳаёт аст мо бояд ҳамихи аз ҳаёт гирем. Руст мегем ё не? барои мо бо Рустам агар ман як нақш бозӣ кардам, як шата зад, стол рафт да та зад, ира ман назадам. дӯстои азиз, бародарои азиз, вақте ки агар дӯст доштата як кас ё ки хоҳартон як кас агар куша одам куча қапида меша, аллакай намешава. ман тарсидам ки агар ман бозиро ҳаққонӣ кунам, ози Рустам қатӣ ман ҷанга нагире, барои ҳамин кама какша бозӣ кардем, аллакай як шата зад, қариб стол да камера мезад. ман фикр мекунам ки Музаффар бо нармӣ, яъне бо сухани хуб душманашонро бо шакар мекушанд. Ҳамин хел. ё ки бо мушту лага. Як хел душманам мегам бада ба худу супоридан, дар корои ҳаракат кунем ки бародарои азиз, ҳеҷ вақт мо бояд хуни як каса нарезонем, ки пага дар пешгоҳи Худованд ҷавоб мегӣ. аз ҳама ин гуноҳи калон дар пешгоҳи Худованд ҳамине ки хуни як каса резондан. Худованд чӣ мегуфтае ки вақте бандара мегуфтае ки бандае ки куштагия мегуфтае ки ман ира бахшидам, Худованд мегуфтае агар ту ира бахшида бошӣ ман ира намебахшам. Аку ту як тарафест ман қатъи худам гап мезанам. Худованд мегуфтае. барои ҳамин ба ҳамаи шумо бародарои азиз тавсия метиҳем ки ҳеҷ вақт дар ин роҳҳо наравем ки бародари як каса кушта ё хоҳари як каса. Худованд нишонат диҳад. Инӯз қариб Рустамҷон мо ҳамҷа ду теғ мезадем. Ташаккури зиёд тамошобинони азиз. Ин буд як образе ки Музаффар тавонистанд бо ман кӯтоҳ ҳам буд бозанд. Ва биёед саволҳои дигар кам монданд ва мебинем ки боз чӣ савол навишта шудааст. мегӯянд ки Музаффар Шодиев ҳар филм ва ё нақше ки меофарад пурра аз ҳаёти худ аст ва филми ба наздикӣ офаридааш ки Мард бош ном дорад аз ҳаёти дӯстону рафиқоне ки мардонагиро намедонанд рӯи навор омадааст. Рост аст? Не, фақат аз ҳаёти ман несте. бовар мекунед Рустамҷон, ман худ бачаи хоксор ҳастам. ман дӯст медорам ки ҳама дар ҳар ҳолат дар кадом вазифа, дар кадом соҳибкор ҳастем, мо ё варзишгар ҳастем, ё ҳунарманд ҳастем, овозхон ҳастем, дар кадом вазифае ки набошем мо бояд ҳама хоксор бошем, ҳама бояд мард бошем. аз ҳамин сабаб буд ки бисёр бародарои мо буданд ки имсол баъзе соҳибкор шуданд, тиҷоратманд шуданд, соҳиби ду сум пулу мошин шуданд, аллакай салом алейки онҳо дигар шуд. аз ҳамин сабаб ман филма сохтам ки кас бародарои мо буданд, якҷоя мо кор мекардем, худашонро бинанд ки мо кӣ будем, имрӯз кӣ шудем. лекин касе бошем набошем, мо бояд мард бошем, мо бояд инсон бошем, мо бояд дар кадом ҳолате набошем, бояд худро гум накунем. аз ҳамин сабаб филми тарбиявӣ аст. агар инсон хоксор бошад, оддӣ бошад, ҳама ӯро дӯст медорад. агар мо хоксор набошем, оддӣ набошем, мо ҳавобаланд бошем. аз ҳамин сабаб Рустамҷон филми Мард бош бисёр филми тарбиявӣ хуб аст. ба ҳамаи шумо тавсия медиҳем ки канали мо дар оин Музаффар Шодиев офитсиал. кас бародари мо якҷо қабул намешинад. канали мо дар оин Музаффар Шодиев офитсиал филмҳои тарбиявӣ аст. якҷоя тамошо кунед, кадомеш ки маъқул боша, бо шумо метавонед дар комментариҳо нависонед. мо ягон идея дошта бошем, бо мо идеяи шуморо гирифта филм мекунем. ғайр аз ин филми Мардбош боз ягон нақшаи наве дар синамои тоҷик тағйирот ворид кардани ҳастед? беҳтарин суол додам. озир дар нақша гирифтем як филм бо Ӯзбекистон. шумо бинед ки мо тӯли 20 сол буд ки сарҳадҳо маҳкам буданд, ягон рафтори безеб бо мардуми ӯзбек нашуд. дар муддати чанд моҳ қирғиза бинед ки чӣ гуна рафторҳое карда истодаанд. ҳам омада хонаи мо, дар хонаи мо дари моро зада истодаанд, бо дар сайтҳои интернетӣ гуфта истодаанд ки мардуми Тоҷикистон мо рафта қирғизоро зада истем, мо кору кор кардем. ҳам чӣ хеле мегӯянд, як матал аст ку дузи зур соҳиби гова баст аст. хучон омада дар ватани мо санг задестиянд, бо моро гунаҳгор кардестиянд. аз ҳамин сабаб мо чӣ гуфтем, мардуми Ӯзбекистон, Тоҷикистона чӣ қадар бо мо дӯст бошем, ҳамон қадар хуб аст. урфу одати мо ҳама як аст. имсол мо тасмим гирифтем ки як филм
байни Ӯзбекистон Тоҷикистон созем, бо ҳамон қадар дӯстиро бақувват кунем. Муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар барои мардуми Ӯзбекистону Тоҷикистон кори хуб карданд, ки сарҳадҳоро кушоданд. Бо Шавкат Мирамонович, муҳтарам президенти Ӯзбекистон, мо мехоҳем ки ин ду марди бузурга хизматашона ба халқ бо ин филме ки мо месозем нишон диҳем. Номи филм сарҳади Ӯзбекистон Тоҷикистон мумкин шавад. Аллакай ҳамин филма ҳозир дар кор карда истодем. Мумкин то 9 сентябра то ҷашни истиқлолият ҳамин филма пешкаши тамошобинон гардонем. ман фикр мекунам ки сохтани як филм барои як нафар ҳунарманд осон нест. ин қадар маблағе ки сарф мегардад дар офаридани ин филмҳо аз куҷо пайдо мекунед? Ака бовар мекунед, ҳамин гапа намехоҳам гум ки аллакай дар 100 барнома гуфтагим. мо чӣ кор мекунем? Ман як бача ҳастам ки рости гап наметавонам усу рафта гуфта ки сарпарастӣ кунӣ. ҳамин сабаб аз банкҳо қарз мекунам, худам филма месозам. хай бо филма худо ба шукр ки миннатдории худро ба вазири маориф мерасонем, ба омӯзгорон, ба муаллимон, ба директорон ки моро дастгирӣ мекунанд. Филма дар мактабу дар дигар ҷо намоиш медиҳем, маблаға ҷамъ мекунем, бо бурда қарзоро метиҳем, бо филми нав мегирем. Барои ин филме ки барои 30-солаги истиқлолият мегирем байни Ӯзбекистону Тоҷикистон, агар имконият бошад ягон соҳибкорое ки моро дастгирӣ кунанд, ин филма и хизматҳои марди бузурги Тоҷикистона, муҳтарам ҷаноби олиро ки сарҳадҳо ҳӯшид ин қадар барои мардум кори хуб шуд, мо нишон диҳем ба мардум, бисёр хуб мешавад. мо боварӣ комил дорем ки сарпарастон дар ин филм зиёд мегарданд ва дар тамос мешаванд ва Музаффар ҳатман бурд хоҳанд кард. Ташаккури зиёд. Тамошобини азиз, бибинед конверти охирин мондааст ва чашм расад. Агар Музаффар насӯзонанд, посухашро шумо мешунавед. Марҳамат. аксари одамони машҳур ва сарватманд дар давраи кӯдакиашон мушкилиҳои бисёреро аз сар гузаронида, баъди хориву зориҳои бисёр кашидан ба ягон қулла мерасанд. Дар ҳаёти Музаффар ҳам давраҳои душвор вуҷуд доштанд ё не? Ака чӣ хел мегӯянд, мо вақте ки дар давраҳои мо кӯдак будем, бисёр бигӯем ки худо ба шукр имрӯз мо чӣ қадар ватани обод дорем. Бо ака душвор буданд, бедушвор намешавад. Дар кӯдакӣ бисёр буд ки вақтое ки азоб кашидем. Худо ба шукр имрӯз ба ин мақсад мартабаҳо расидем. Дар кӯдакӣ чӣ қадар буд, чӣ хел солҳои 93, 94, 95 ба ҳамаи шумо маълум аст ки дар ватани мо чӣ гап хабаро буд. Худо ба шукр алҳамдулилло ки имрӯз ватани обод дорем, мо кору фаъолият дорем. Баъзе ҷавоное ҳастанд ки ӯ солҳоро дидагӣ нестанд, имрӯз баъзе рафторои безеб мекунанд. Ба ҳамаи шумо ҷавонҳо тавсия метиҳем ки шукрона кунем ки имрӯз чӣ қадар ватани обод аст, шумо чӣ хеле метавонем ҳамхел мегардем. Барои вақте ки мо кӯдак будем, чӣ қадар азобо кашидем дар солҳои аз соли 93 то 96, 97. Худо ба шукр хай имсол ки тенҷи обод аст, имсоло худоҷон дигар дар мардуми тоҷик ирӯза наёрад дуо гӯем. Мегӯянд ки як замон дар бозор Музаффар Шодиёв селофан мефурӯхт. ин рост аст? Чун пинҳон надоред ва ҳамагон як азобе доштанд дар давраи кӯдакӣ барои пайдо кардани як луқманони ҳалол. Шумо ҳам ҳамин хел буд? Хай медонӣ чӣ хеле ба шумо гуфтем ки аз соли 93 то соли 96 дар Тоҷикистон чӣ гапа буд. Ямани кадом нафаре ки ба мисли ба синни соли мо аст, ҳама азоб кашидагӣ аст. Чӣ хеле мегӯянд дар барномаи Орзуи Исоев ҳамин чизо бисёр гуфта шуд. Баъд мо ба шаҳри Дубай сафар кардем. Дар шаҳри Дубай бисёр нафарҳои соҳибкорое ки тоҷик буданд, синни солҳои худам ҳамаи ва мақати вохӯрдан, шиштан, ҳамаи касое ки дар Тоҷикистон аз соли 93 то соли 96 97 ароба мекашиданд, чой мефурӯхтанд, салафан мефурӯхтанд, ё ки чӣ корое ки намекарданд, кӯдак буданд, синни солҳои ма. ҳозир ӯ касо ҳамаш дар шаҳрҳои хориҷа ба вазифаҳои баланд ҳастанд ва дар шаҳри худамонам, худо ба шукр. Лекин ӯ солҳо як солҳое буд ки ҳама ба ин кору машғул буд. Я Музаффар Шодиёв не. Аз ҳамин сабаб мо мақсад даҷи хурсандем ки дар кӯдакӣ аз кӯдакӣ аллакай ба тиҷорат машғул будем. То ҳол худо ба шукр ба як ҷое расидем. Аллакай медонем ки як сомона дар куҷо
мо расход кунем и 2 сомон мешавад. дуруст аст. аллакай медонем ва дар кӯдакӣ ки азоб кашидем. баъзе нафарҳое ҳастанд ки аз кӯдакӣ эрка калон мешаванд. серупур вақте калон мешаванд, вақте падар аз байн мегзарад, вақте молу сарват меравад, ӯ аз кӯдакӣ бигӯем эрка калон шудаги дигар роҳша дар ҳаёт гум мекунад ки ман чӣ кор кунам, аз куҷо як сомони он зиндагӣ ман пеш барам. як ҳаёт ва дар оғӯш падару модар калон шудаги аз хориро дидагӣ нест. ва ба ҳамаи шумо тавсия медиҳем, падарои азиз, модарои азиз, имрӯз ҳамаи шумо фарзандоро бемасъулият мондагиин, бисёр эрка калон карда истодаин. ба ҳамаи шумо мегӯям ки дӯст оинаи дӯст. имрӯзо мо мегардем дар кӯчаҳо, бисёр мебинем ки ба ҷавонони бисёре ки бетарбия калон шуда истодаанд. бовар мекунед, мегӯям ки фарзанд азиз, одобуш ай худушда азиз. агар мо фарзанда хуб тарбия кунем, ин фарзанд пага калон мешава, обрӯи мо аст, обрӯи шумо аст. падарои азиз, модарои азиз, мактаб муаллим як фарзанда тарбия карда наметавонад. баъзе мо мегӯем бачаи ман дар фалон гимназия мехонад, дар фалон ҷо мехонад, як бор рӯзномаша тафтиш намекунем, як бор намерем мактаб дар маҷлисҳои падару модар иштирок кунем ки мо фарзанд калон кардисем, ё ки ягон бигӯем вай авбош. барои вай падарои азиз, ба ҳамаи шумо ҳамчун як бародартон, ҳамчун додар ё акатон, ё бигӯем ки ҳамватантон тавсия медиҳем ки фарзандоро мо бояд хуб тарбия кунем. чӣ хеле ки мегӯям, фарзанди бад доғи падар, фарзанди нек боғи падар. падарои азиз, аз суханҳои мо бо дил монда нашавен. дӯст оинаи дӯст мегӯям. ташаккури зиёд тамошобинони азиз. мо хеле хушбахтем, мо хеле хурсандем ва аҳсану офарин садҳо маротиба ба Музаффар Шодиев мегӯем ки имрӯз дар барномаи мо ягон суолро оташ назаданд. ва бубинед тамошобинони азиз ки ягона ҳунарманде ки дар барномаи рӯбарӯ ки миёни 50 нафар ҳунармандон ки меҳмони барномаи мо буданд, ягона нафар Музаффар Шодиев ҳастанд ки саволҳои моро ба ҳамаш посух гуфтанд. аҳсан мегӯем ва каф мекӯбем ба ҳунару заковати ин марди сухан. саломат бошед. чӣ гуфтан мехоҳед дар анҷоми барномаи мо? чӣ гуфтан мехоҳем? аввалш ки Рустамҷон бародари азиз, ҳазор раҳмат ки шумо моро қадр кардин, даъват кардин ба барноматон. саломат бошед. ва ба ҳамаи шумо гуфтанем ки ҳамватанони азиз, дар куҷое ки набошед, дар дохили ватан ё берун аз ватан, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва худованд ватани азизи моро ҳама вақт нигаҳбон бошад. шумо худохоҳад филмҳои нави маро интизор бошед. ба номи Осӣ боз филми нав дорем, ба номи Ашк боз филми нав дорам, ба номи Шак. ва филме ки мо байни Ӯзбекистон Тоҷикистон мегирем, дӯстии ду халқа нишон додан мехоҳем. агар бошанд соҳибкорое ки моро дастгирӣ кунанд, хизмати марди бузурга муҳтарам ҷаноби олира ки ин қадар сарҳади Ӯзбекистон Тоҷикистон ҳуйшидан ки мо ба халқ нишон диҳем, бисёр хуб мешавад. саломат бошед. ташаккури зиёд тамошобинони азиз. ин буд дар барномаи рӯбарӯ Музаффар Шодиев. агар шумо мехоҳед ки филмҳои беҳтарину тарбиятбахшро аз канали Музаффар Шодиев тамошо кунед, пас ба ин ҷо зер кунеду ворид гардед.